салом дӯстдорони футбол. Криштиану Роналду ситораи португалӣ бо мунтахабаш дар Лигаи Миллатҳо муқобили Швейтсария бозии хуб баромонда нишондодашро дар бозиҳои тими миллӣ боз ҳам хубтар карда буд. лаҳзаҳои ҷолиб бо модари ӯ рух дода буд, ки дар варзишгоҳ иштирок карда бозиро тамошо мекард. даста бозии хело зебо нишон дод ва хурсандии модари Криштиану барои фарзандаш эҳсос карда мешуд. ба ин аксҳо бинед, ки чӣ тавр модари Рони ашки шодӣ мерехт. модари Роналду ҳангоми тамошои бозиаш бисёр эҳсосотӣ мешавад ва баъзан вақт то нотобӣ мерасад. ба ҳамин хотир Криштиану бисёр вақт иҷозат намедиҳад, ки модараш дар бозиҳо иштирок кунад. новобаста аз ин дар хона ҳам аз сидқи дил мухлисӣ мекунаду аз назди телевизион дур намеравад. мо ба шумо дар ин навор ҳолатҳои аҷиберо, ки бо модари Роналду, ки дар вақти бозиаш рух додааст, нишон медиҳем. пайгир бошед. аллакай шуру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тези тун шуда истодаанд. на ҳама топ-дастаҳо мавсимро бо барор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. хеле ки мо қаблан қайд кардаем, Долорес Аверо дар вақти иштирокаш дар бозиҳо бисёр эҳсосотӣ мешавад. ҳолатҳои рух медода дилашро ба ларза меоранд. чӣ хеле Роналду қайд мекунад, модараш баъзан вақт аз ҳад мегузаронад. ӯ 2 маротиба аз ҳуш ҳам рафта буд ва боре ҳам аз асабоният дандонашро шикаста буд. чӣ хел даҳшатнок, касе ҳам ӯро дилбардорӣ накард. ба ҳамин хотир Роналду иҷозат намедиҳад, ки модараш ба таври зинда бозиҳоро тамошо кунад, махсусан бозиҳои муҳим дар мусобиқотро. ҳамааш фаҳмо, модар ба ҳама азиз аст, ба ҳамин хотир ӯро эҳтиёт мекунад. тамошои бозии Лигаи Миллатҳо як чизи оддӣ буд ва ба ҳамин хотир Долорес ба тамошояш рафт. вале он ҷо ҳам аз ҳунари писараш аҳволи ӯ бад шудан гирифт. дар бисёре аз бозиҳои мунтахаби Португалия Долорес кӯшиш мекунад, ки худашро ба даст гирад. ана ин ҷо финали Лигаи Аврупо соли 2016 мебошад. шумо ҳатто тасаввур карда наметавонед, ки чӣ эҳсосоте дар ин бозӣ Долорес дошт. махсусан вақте ки Роналду ҷароҳат гирифту голи ҳалкунанда дар дақиқаҳои иловагӣ зада шуд. бозии ҳалкунанда барои баромадан ба ҷоми ҷаҳон бо хурсандӣ барои модари Роналду сипарӣ шуд. мунтахаби Португалия бо ҳисоби 2-0 ғолиб омад. ана ин ҷо ӯ дар як финали мусобиқоти аврупоӣ ҳузур дорад. финали Лигаи Миллатҳо. Португалия Нидерландро мағлуб карда ҷоми мусобиқотро ба даст овард. аксар вақт Долоресро Криштиану хурдӣ ҳамроҳӣ мекунад. масалан соли 2010 Мария Бонабераш ва модел Ирина Шейк якҷо буданд. баъди ҷудошавӣ бо Шейк, ҳамсари нави Роналду Жорҷина Родригес меҳмони навбатӣ дар бари модари Роналду буд. боре ҳам дили Мария намешуд, ки бозиҳои ҳалкунандаро аз даст диҳаду тамошо накунад. ин акс аз хазина аз Англия мебошад. модари Роналду ҷоми навбатии Юнайтедро бо писараш ҷашн мегирифт. ин ҷо бошад Мария муваффақияти писарашро бо Реал Мадрид дар Лигаи Чемпионҳо истиқбол мегирифт. бозии муҳими дигар ин ғалабаи навбатии Реал муқобили Ювентус бо ҳунари зебои Криштиану буд. дастаи шоҳона воқеан ҳам даврони хуберо бо Зидан дошт. соли 2018 низ Долорес пирӯзии Реалро бар Ливерпул бо хурсандӣ гузаронд. он ҷо ӯ ба майдон баромада медали тиллои писарашро ба даст гирифт. барои Роналду омадани модараш чун ҳар вақта писандаш намеомад. баъди ба Ювентус гузаштани Роналду, он ҷо ҳам Долорес аз иштирок дар бозиҳо даст накашид. дар майдон бо оилааш ба Роналду мухлисӣ карданд ва баъдан ба майдон баромада бо ҷоми навбатии Роналду аксҳои хотиравӣ гирифтанд. ногуфта намонад, ки Долорес танҳо мухлиси Роналду нест. ӯ ба бозиҳои Спортинг низ рафта мухлисӣ мекунад, чун дастаи дӯстдоштааш мебошад. ана ин ҷо ӯ дар бозии Бенфика ва Спортинг дар суперҷоми Португалия мебошад. зани эҳсосотӣ ва модари ғамхор. ана ин гуна ҳастанд хусусияти Мария. чӣ хел писари худро дар ҳолатҳои муҳими корномааш дастгирӣ намекунӣ? ӯро ҳам фаҳмидан мумкин. модар ягона дастгиру мухлиси Роналду аст ва ӯ сабаб мешавад, ки Криштиану ҳунари хуби худро дар майдон нишон диҳад. умедворам навор ба шумо писанд омад. лайк ва дар канал обуна шуданро фаромӯш накунед. хайр дӯстон.